2026 хайрамақдам мегӯем ба тамошобинони шабакаи варзиш ва футбол, ки айни ҳол мустақиман моро тамошо карда истоданд. Хотиррасон мекунем, ки имрӯз марҳилаи қуръапартоии Ҷоми Тоҷикистон дар даври 8-1 ниҳоӣ дар соли 2026 баргузор мешавад. Соҳиби ҳамин ҷом кадом даста мешавад, маҳз бозиҳои марҳилаи плей-офф ва ҳамчунин финал нишон хоҳад дод. Мо ба ҳама дастаҳои иштирокчии Ҷоми Тоҷикистон, ки мусобиқаи дуввумин дараҷа дар футболи Тоҷикистон аст, барору муваффақият таманно мекунем ва ёдовар мешавем, ки барандаи феълии Ҷоми Тоҷикистон дастаи Регар Тадази Турсунзода аст. Хуб, дӯстони азиз, баъзе аз тағйирот дар Ҷоми Тоҷикистон дар соли 2026 аст ва ҳоло бо даст додани имконият ҳамаи ин тағйиротро барои шумо гуфта мегузарем ва хотиррасон мешавем, ки бозиҳои марҳилаи ҳаштякниҳоӣ дар мавсими имсола аз рақобатҳои рафту баргашт, яъне аз ду бозӣ иборат аст. Ва фикр мекунам, ҳама дастаҳои иштирокчӣ, ки иборат аз тимҳои хеле ва хеле пурқувват ҳастанд, дар ин мусобиқа мубориза хоҳанд бурд. Ёдовар мешавем, ки ба қатори 12 дастаи Лигаи Олӣ ҳамчунин чор намояндаҳои Лигаи Якум шомил мешаванд. Инҳо дастаҳои Панҷшер, Моҳир ва Рахш ҳастанд ва ҳамчунин баъд аз бозии дастаҳои Душанбе ва Сомон иштирокчии навбатӣ ҳам маълум мешавад. Ёдовар мешавем, ки бозӣ байни дастаҳои Душанбе ва Сомон рӯзи 22 май баргузор хоҳад шуд ва ин бозӣ каме мавқуф гузошта шуда буд бинобар сабаби иштироки дастаи наврасони кишварамон дар марҳилаи ниҳоии Ҷоми Осиё. Хуб, дӯстони азиз, дар назди мо шаш сабад аст ва тибқи формати баргузории мусобиқа барандаи феълии Ҷоми Тоҷикистон ва ҳамчунин чемпиони феълии мамлакат албатта метавонанд танҳо дар финал бо ҳам рӯбарӯ шаванд ва онҳо дар сабади алоҳида ҷойгир ҳастанд. То финал ин дастаҳо бо ҳам рақобат намекунанд. Хуб, дар сабади аввал рақам аст, рақаме ки маълум мешавад барандаи феълии Ҷоми Тоҷикистон ва чемпиони Тоҷикистон таҳти кадом рақам дар ҷадвал ҷойгир мешаванд. Ва дар сабади дуввум исми ҳарду даста: Истиқлоли Душанбе ва Регар Тадази Турсунзода. Хуб, меравем ба сабадҳои сеюм ва чаҳорум, ки ин ҷо рақамҳо ва ҳамчунин чаҳор намояндаи Лигаи Якум ҳастанд. Ва имсол назар ба соли гузашта андаке тағйирот ҳаст: дастаҳои Лигаи Якум дар даври ҳаштякниҳоӣ бо ҳам рӯбарӯ намешаванд ва онҳо тибқи муқаррарот, албатта тавре мебинед, тибқи рақамҳои 4, 6, хуб, 12 ва 14 албатта ҷойгир ҳастанд. Ва марҳилаи қуръакашӣ нишон медиҳад, ки кадом дастаҳои Лигаи Якум бо ҳамин рақамҳо дар ҷадвал навишта мешаванд. Хуб, баъдан меравем ба сабадҳои панҷуму шашум. Ин ҷо 10 дастаи Лигаи Олӣ аст, ки баъдан албатта ҳарифони инҳо ҳам маълум хоҳанд шуд. Ва хотиррасон бояд шуд, ки дастаҳои Лигаи Якум аввалин бозиҳои худро дар ин даври мусобиқа дар сафар баргузор мекунанд ва баъдан бозии ҷавобӣ дар майдони онҳо баргузор мешавад, ки фурсати хеле хуб аст барои дастаҳои Лигаи Якум, ки дар ин мусобиқа ба даврҳои баъдии мусобиқа роҳхат гиранд. Хуб, ин буд андаке тағйирот дар баргузории маросими қуръакашии париматч Ҷоми Тоҷикистон 2026 аст. Хуб, дӯстони азиз, албатта оғози маросими қуръакашӣ ҳам бидуни меҳмонҳо, бидуни албатта собиқ футболбозони кишварамон ҳеҷ аст. Ва чун анъана ҳамасола дар маросими қуръакашии Ҷоми Тоҷикистон, маросими қуръакашии Лигаи Олии Лигаи Якум чеҳраҳои муваффақи футболи кишвар ҳатман ҳузур пайдо хоҳанд кард. Хуб, ҳоло ман меҳмони аввалро даъват мекунам: собиқ футболбози дастаҳои Регар-ТадАЗ, Варзоб, ки дар ин дастаҳо барандаи Ҷоми Тоҷикистон шудааст ва ҳамчунин дар ин дастаҳо боз чемпиони Тоҷикистон ҳам шудааст, ва собиқ футболбози тими миллӣ дар солҳои 97, 98, Хуррам Нозирӣ. Марҳамат, хуш омадед ба маросими қуръакашӣ. Марҳамат, ҷои худро ишғол кунед. Хуррам Нозирӣ, тавре гуфтем, ду карат барандаи Ҷоми Тоҷикистон ҳастанд. Хуб, бубинед, ки солҳои охир ҳам Регар Тадаз ва ҳам Истиқлол ҳамеша дар ҷом муваффақ мешаванд. Ба назари шумо, дар мавсими имсола оё ба ғайр аз ин дастаҳо ҳастанд тимҳое, ки муддаӣ бошанд, тимҳое, ки тавонанд барои ҷом мубориза баранд? Албатта, ҳар кас шонси худшо дорад. Инҷа дастаҳои пурқувват, дастаи Вахш, дастаи Ҳосилот оз нағз баромад карда истодааст. Албатта, шонс доранд ино, ки ҷомро бале аз бигиранд. худ кунанд. Ба мо ҳам барор мехоҳем ба ҳама дастаҳо ва бовар дорем, ки албатта бозиҳои ҷом боз ҳам дар сатҳи баланд баргузор мешавад. Хуб, ташаккури зиёд мекунем аз Хуррам Нозирӣ ва боз як чеҳраи дигарро ба маросими қуръакашӣ даъват мекунем, дорандаи ҳашткаратаи ҷоми Тоҷикистон ва яке аз серҷоизатарин футболбозон дар таърихи футболи кишвар, ва ӯ ҷомро дар ҳайати дастаҳои Варзоб Душанбе, Регар Тадас Турсунзода ва Истиқлоли Душанбе ба даст овардааст. Нобиғаи футболи Тоҷикистон Хуршед Маҳмудов. Хуршед, хуш омадед ба маросими қуръакашӣ. Дӯстони азиз, исми Хуршед Маҳмудовро ҳамаи шумо медонед. Хуб, як суол ҳам аз эшон мекунем. Ба назари шумо, дар мавсими имсола тими муддаӣ барои ба даст овардани ҳамин ҷом ё дастаи фаворит кадом аст? Фикр мекунам, ки дастаи Вахш пурқувват аст. Фикри шахсии ман, ки Вахш ё ки Истиқлол. Порсол Регар Тадас шуда буд. Бале, ба назари шумо ё Вахш, ё Истиқлол, кадомаш афзалияти бештар доранд? Вахш, Истиқлол? Истиқлол. Истиқлол. Хуб, ба ҳар сурат, дӯстони азиз, вақт нишон медиҳад, ки кадом даста муваффақ мешавад. Мо албатта ба ҳама дастаҳо барор мехоҳем. Хуб, тартиби баргузории маросими қуръакаширо барои меҳмонҳое, ки имрӯз дар маросим қарор доранд, ва бинандаҳои шабакаи варзиш ва футбол фаҳмонидем ва шумо ҳам, фикр мекунам, хуб медонед. Дар сабади аввал рақамҳо аст, сабади дуввум, ки бо рангҳои зард ҳаст, исми барандаи ҷоми Тоҷикистон ва ҳамчунин чемпиони феълӣ. Хуб, баъдан сабади сеюм, он ҷо рақами дастаҳои лигаи якум, баъдан худи дастаҳои лигаи якум ва ҳамин тавр боз 10 дастаи лигаи олӣ таҳти сабадҳои панҷуму шашум ҳастанд бо рангҳои сурх. Ва шурӯъ мекунем маросими қуръакаширо, шурӯъ мекунем аз Хуршед Маҳмудов, аз сабади аввал. Ва ҳоло бо кадом рақам чемпиони феълӣ ва барандаи феълии ҷом қарор мегиранд, ки таҳти рақами 1 ва 16 ҳастанд? Биёед мебинем. Рақами 16. Рақами 16, дӯстони азиз, дар ҷадвал аз ҳама охир. Хуб, аз Хуррам Нозирӣ даъват мекунем. Ҳоло мебинем, ки таҳти рақами 16 ё Истиқлол, ё дастаи Регар Тадас. Дастаи Истиқлол. Дастаи Истиқлол, дӯстони азиз, таҳти рақами 16. Хоб, акнун меравем ба рақами навбатӣ. Ин албатта рақами 1 аст ва ин ҷо таври аллакай маълум аст, барандаи феълӣ. Рақами 1. Бале, рақами 1. Ташаккур. Хуб, ва аз сабад берун бароварда мешавад барандаи феълии ҷоми Тоҷикистон, дастаи Дастаи Регар Тадас. Регар Тадас. Хоб, ташаккури зиёд. Аллакай ду даста барандаи ҷом ва чемпиони феълӣ муайян шуданд. Регар Тадас таҳти рақами якум ва клуби футболи Истиқлоли Душанбе таҳти рақами 16 қарор гирифтанд. Хуб, акнун оғоз мекунем аз дастаҳои лига якум, аз Хуршед Маҳмудов. Хуб, ҳоло мебинем, кадом рақам аввалин шуда муайян мешавад. Мо гуфтем рақамҳои 4, 6, хуб, 12, 14, дастаҳои лига Рақами якум. 12. Хуб, рақами 12. Ҳоло мебинем, зери рақами 12 кадом даста. Аз Хуррам Нозирӣ даъват мекунем. Хуб, ғолиби албатта дастаи Сомон ва Душанбе таҳти рақами 12 қарор мегиранд. Маълум нест, ки кадом даста ҳоло ғалаба мекунад, чунки 22 май маълум хоҳад кард, ва онҳо таҳти рақами 12 ҳастанд. Хуршед Маҳмудов. Хуб, рақами навбатӣ. Рақами 4. Рақами 4, рақами 4. Ва ҳоло таҳти рақами чаҳорум дастае маълум мешавад, ки дар сеткаи бозиҳои париматч ҷоми Тоҷикистон мавқеи худро ишғол мекунад. Дастаи Панҷшер. Дастаи Панҷшер. Тамошобинони азиз, яке аз дастаҳое аст, ки мавсими гузашта дар лигаи олӣ буд ва имсол ин даста дар лигаи якум бозӣ дорад. Хуршед Маҳмудов, ҳоло маълум нест, ки ҳарифи дастаи Панҷшер кадом тим мешавад дар ин марҳилаи мусобиқа. Рақами 14. Рақами 14. Рақами 14. Хуб, зери рақами 14 дастаи Моҳир. Дастаи Моҳир аз ноҳияи Ёвон ва таҳти рақами 14 навишта хоҳад шуд. Хуб, инак рақами охирине, ки дастаи ё намояндаи лигаи якум муайян мешавад, ин рақами 6. Рақами 6 аст. Рақами 6 ва марҳамат. Ва инак дастаи Рахш. Дастаи Рахш аз Восе таҳти рақами шашум ҳоло ном навис карда мешавад. Ва бояд ишора кард, бинандаҳои азиз, ҳозирини гиромӣ, ки дастаҳои лигаи якум аввалин бозиҳои худро дар ин марҳилаи мусобиқа дар сафар баргузор мекунанд. Хуб, инак бо рангҳои сурх дар ду сабат рақамҳо ва номи дастаҳо аст, ки иштирокчии лигаи олӣ ҳастанд. Биёд шурӯъ мекунем ва акнун ҳоло оҳиста оҳиста пурра мешавад ҳарифон дар ин давраи Ҷоми Тоҷикистон. Рақами 2. Рақами 2. Рақами дуюм ва ҳарифи дастаи Регар Тадаз. Барандаи феълии Ҷоми Тоҷикистон кадом даста? Дастаи Эсхата. Дастаи Эсхата, дӯстони азиз, аввалин ҷуфти даври ҳаштякниҳоии Ҷоми Тоҷикистон маълум шуд. Дастаи Эсхата ҳарифи тими Регар Тадаз. Рақами 8. Рақами 8. Хоб. Дастаи Барқчӣ. Дастаи Барқчӣ. Дӯстони азиз, таҳти ҳамин рақам ҳоло навишта мешавад ва ҳарифаш ҳоло маълум нест. Хоб, инак рақами 15. Рақами 15. Ҳарифи дастаи Истиқлол маълум хоҳад шуд. Хоб. Рақами дастаи Хуҷанд. Дастаи Хуҷанд, ҳарифи дастаи Истиқлол, дӯстони азиз, то як андоза классикои футболи Тоҷикистон аллакай дар даври ҳаштякниҳои Ҷоми Тоҷикистон мешавад ва бозӣ дар майдони дастаи Хуҷанд бозии аввал баргузор мешавад ва баъдан боз бозии ҷавобӣ дар майдони Истиқлол. Бисёр ҷуфти ҷолиб дар ин марҳилаи мусобиқа. 11. Рақами 11. Рақами 11 ва ҳарифи ҷуфти дастаҳои Сомону Душанбе ҳоло маълум мешавад. Кадом даста? Дастаи Парвоз. Дастаи Парвоз. Дастаи Парвоз ва инак оҳиста оҳиста ҷуфтҳои даври ҳаштяк ниҳоӣ маълум шуда истоданд. Рақами 3. Рақами сеюм. Рақами сеюм ҳарифи дастаи Панҷшер ҳоло маълум мешавад. Дастаи Кемева. Дастаи клуби марказии варзиш Артиш ҳарифи тими Панҷшер дар даври ҳаштякниҳоӣ ва ин ҷуфтам то як андоза ҷолиб аст, чунки Панҷшер гуфтем таҷрибаи бозӣ дар муқобили дастаҳои лигаи олиро дорад. Хоб, идома медиҳем. Рақами 13. Рақами 13. Ҳоло маълум мешавад ҳарифи клуби футболи Моҳир. Дастаи Вахш. Дастаи Вахш. Дастаи Вахш ҳоло бозии аввалро дар майдони худ баргузор мекунад бо клуби футболи Моҳир. Рақами 9. Рақами 9. Рақами 9 барои Хуршед Маҳмудов бисёр рақами дӯстдоштатаре аст, чунки бо ин рақам дар ҳайати дастаҳо Бозӣ мекарданд. Дастаи Равшан. Дастаи Равшан, дӯстони азиз, ва ба ҳар сурат ҳоло маълум нест ҳарифи дастаи Равшан, ва мебинем, Равшан ҳоло бо кадом даста рӯбарӯ мешавад. Маълум аст, ки аввалин бозӣ дар майдони дастаи Равшан баргузор мешавад. Рақами 7. Рақами ҳафтум, рақами ҳафтум, ва баъд аз чанд лаҳза ҳарифи дастаи Барқчӣ маълум мешавад. Дастаи Истаравшан. Дастаи Истаравшан ҳарифи тими Барқчӣ. Ва инак лаҳзаи бисёр ҳассос: ҳарифи дастаи Равшан бояд маълум шавад, ҳарифи дастаи Рахш. Рақами 10. 10. Ҳоло ҳарифи дастаи Равшан маълум мешавад. Биёед мебинем, кадом даста. Ҳосилот. Дастаи Ҳосилот ва дерби минтақаи Кӯлоб. Дӯстони азиз, аллакай дар даври ҳаштякниҳои Ҷоми Тоҷикистон ба ҳам мухлисони Равшан, ҳам мухлисони Ҳосилот то як андоза сабр мехоҳем, чунки яке аз ин дастаҳо ба даври чорякниҳои мусобиқа бояд роҳ ёбад. Ва инак Рақами 5. Рақами панҷум, охирин ҷуфт, ҳарифи дастаи Рахш, тими навкор, намоянда аз ноҳияи Восе. Дастаи Сардор. Дастаи Сардор. Сардор бо Рахш дар даври ҳаштякниҳоӣ бо ҳам рӯбарӯ мешавад. Дӯстони азиз, инак ҳамаи ҷуфтҳои даври ҳаштякниҳоии париматч Ҷоми Тоҷикистон 2026 маълум шуд. Ва биёед, як маротиба аз аввал то охир ҷуфтҳоро барои шумо муаррифӣ мекунем. Хуб, ҷуфти аввали даври ҳаштякниҳоии мусобиқаи номбурдан ин Регар Тадаз, барандаи феълии ҷом, ва Эсхата ҳаст. Ҷуфти дигар клуби марказии варзиш Артиш ва Панҷшер. Ҷуфти сеюм Сардор Рахш, ҷуфти чаҳорум Истаравшан Барқчӣ, баъдан ҷуфти панҷум Равшан Ҳосилот, Парвоз бо ғолиби ҷуфти дастаҳои Сомон Душанбе бозӣ мекунад, баъдан дастаи Вахш бо Моҳир, Хуҷанд бо Истиқлол. Хуб, ҳама ҷуфтҳо маълум шуданд. То як андоза ҳама дастаҳо дар ин марҳилаи мусобиқа шонси баробар доранд ва ба ҳама дастаҳо мо барор мехоҳем. Ба назари шумо, кадом ҷуфт аз ҳама, чӣ мегӯянд, ҷуфти ҷолибтар аст дар ин марҳилаи мусобиқа? Хуррам Нозирӣ? Ҷуфт. Кадом ҷуфто: Хуҷанд Истиқлол ё Равшан Ҳосилот ё Регар Тадаз Эсхата? Ҳар ду ҷуфтҳои муносибанд. Ба фикри ман, ҷуфти Хуҷанду Истиқлол пурқувваттар аст. Ба чаро Равшан Ҳосилот не? Чунки ду дастаи сермухлистарин инҷо бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. Ба назари ман, ба хилом Хуҷанд ва Истиқлол ака. Хуб, ба ҳар сурат мо тамошо мекунем, чунки Истиқлол аввалин бозии худро дар сафар баргузор мекунад. Ва ёдовар мешавем, ки дар 2 соли охир Истиқлол наметавонад дар ҷом муваффақ шавад ва 2 соли охир ҳам дастаи Регар Тадаз муваффақ шуда истодааст. Ва имсол Истиқлол мураббии нав дорад, ҳайати нав дорад, Хуҷанд ҳам ҳамчунин бозингарони нав, мураббиёни нав. Хуб, дигар дастаҳо ҳам ҳадаф доранд, ба назари ман, ки дар ин мусобиқа муваффақ мешаванд. Хуб, дӯстони азиз, як нуктаи дигарро бояд ишора кунем, ки фонди ҷоизавии Ҷоми Тоҷикистон 2026 дар мавсими имсола 300 ҳазор сомонӣ аст. Ғолиби Ҷоми Тоҷикистон соҳиби 200 ҳазор сомонӣ ва барандаи медалҳои нуқра соҳиби 100 ҳазор сомонӣ хоҳанд шуд. Барор мехоҳем ба ҳама дастаҳо ва бовар дорем, ки ҳам барои ном, шӯҳрат ва ҳам барои ҷоизаи молӣ ҳам дастаҳо метавонанд мубориза баранд. Ба ҳама дастаҳо барор мехоҳем. Ва як чизи дигарро бояд дар фарҷом ишора кунем, ки барандаи Ҷоми Тоҷикистон дар ин сол ҳатман соли оянда, мавсими оянда дар мусобиқаи сеюмдараҷаи Осиё, ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё иштирок мекунад. Мо барор мехоҳем ҳам ба чемпиони феълӣ, ҳам ба барандаи ҷом, ҳам ба дигар дастаҳое, ки барои ба даст овардани ҷом мубориза мебаранд. Аз Хуррам Нозирӣ, собиқ бозингари дастаҳои Регар-ТадАЗ, Варзоб, ва Хуршед Маҳмудов, собиқ бозингари дастаҳои Варзоб, Регар-ТадАЗ ва Истиқлол, барор мехоҳем, ки ба мо кӯмак карданд дар маросими қуръакашии Ҷоми Тоҷикистон. Ва финали ин мусобиқа эҳтимол аст, ки охирҳои моҳи сентябр ё аввалҳои моҳи октябр дар варзишгоҳи Пахтакори шаҳри Бохтар баргузор шавад. Дӯстони азизу арҷманд, ин буд маросими қуръакашӣ париматч Ҷоми Тоҷикистон 2026, ки ҳоло мустақиман манзури шумо гардид. То албатта бозиҳои ҳассоси Ҷоми Тоҷикистон, сеҳатманд ва пирӯз бошед. Хайр. Ташаккур. Ташаккур, ака, саломат бошед. Раҳмати калон ба ҳама.